دوستانی عزیز شما نازنین سلوین سلامتیتون نازای سلوی навоқати دوستانی عزیز خوب بنویسین چی سوال داریم بنویسین جواب میتیم ویدیوی نو تیار کرده استیم نصیب باشه ویدیوی نو هم میپارتیم اینستاگرام دا تیک توک دا یوتیوب دا کانال ما دا من از تاجیکستان دوستانی عزیز باید بردگم میگم که خوش آمدین به کانال من از تاجیکستان دوستانی عزیز بازی ما خیلی دوام رو دیستایب ما 50,000 دونه بلیت داریم بازی ما رو اشتراک میکردگی 10 خونه 5 خونه شهر دوشنبه 5 خونه شهر بختار 2 تا ماشین یک تا لانکروزر 200 300 کدگی و یک تا لکسوس 350 RX конверти пулимон 100 дона конверти пулимон 500 сомай 100 дона конверти пулимон 1000 сомонай 2 дона конверти пулимон 50,000 сомонай дӯстони азиз хуб як дона конверти пулимон 100,000 сомонай бозии гифмон ай 20,000 боло подписчик мошид иншолло бозии гифмонро сар метем мотоцикл сузуки 150 куба ва 10 та телефони дига андроид салом айнуми бачаҳои қумсангир саломат бошем бачаҳои қумсангир зинда бошем бачаҳои қумсангир билет оли дорем тимати билет дорем оли тоҷикистон зинда бошем бародар беҳтарин саломат бошен шумо қумсангир хеле нарафтем леки охирон рафтагимон лимонро сивай кардем беҳад халқи меҳнаткашу меҳнатдӯст қумсангир бачаҳои калхозобода салом алейкум бачаҳои қирғанда салом алейкум бачаҳои душанбе истарафшан ва ҳамаи вес тоҷикистон шаҳрҳои хушрӯи зебои кишвари мо ҳамада салом тимати наистае ки кай буд мешава бародари азиз дӯсти азиз ҳами насиб боша худо хоҳа ҳами буд шидандаку мо худмон мегем охиржда мегем чанд дона билет монд чанд сад дона монд чанд дона монд ҳамаша мегем вале мо билет фурӯхтестем бозӣ калоне дар средни азия якта салом алейкум ваалейкум салом исмоил мирзоев саломат бош дӯсти азиз бозӣ калоне дар средни азия якта хеле бозие дӯсти азиз мо шуморо дурӯғ гуфта наметавонем ки билетмон тамом кардем бозиро сар кунем хали вай намешава билет дорем билет фурӯхтестем сабр кунед сабр тоқат кунед дӯстони азиз иншолло ҳамаш мешава ҳаматона бо як бор дига табрик мекунем 2024 сол қатӣ солҳои нав қатӣ чӣ орзу ният дорем дар орзу ниятон дар соли 2024 бирасем дӯстони азиз лайка биҷиқен комментарий хушро бинависен видеоро тақсим кунем распространят кунем видеоро ҳамаи бозингарода ман ҳамаро бурбурӣ мехоҳам асоби наву занакое ки билет гирифтагиан хеле билет гирифтагиан занако гарани бозингара хуб ай москва салом мерасонем саломат бошед бачаҳои москва бачаҳое ки дар москва дар россия салом алейкум ҳамада саломатӣ мехоҳам дӯстои азиз бозии ҳоли насиб боша оли билет фурӯхтестем оли бозида билет фурӯхтестем билетомон оли ҳаста хеле ҳаста билетомонро буд кунем насиб боша бозиро сар метем ҳатман касе билет дора ҳатман сообщение меояд касе подписаться шудаги ҳатман сообщение меояд касе ватсапода ҳамаи ватсапода касе билет дора ҳамашда сообщение мебиёяд насиб боша ҳамаш чотки мешавад шумо хабардор мешавед баъд бародарои азиз дӯстои азиз як хело билетҳоро гум мекунед барои чӣ ҳозир билета савдо чекароӣ мекунам мо успеват намекунем барое ки 300 та 400 та сообщение мешавад
сообщение то ҷавоб метиҳӣ, то вай мекунӣ, ин мекунӣ, бо сообщение омадан мегирад, вай наистан мегирад, вай поён ғалтидан мегирад. Барои ҳамин қадр дӯстони азиз, бахши 1 сутка, мо байни 1 сутка 2 суткада билетон расида омадест, насиб боша иншоалло, бо дальше мо ҳаракат мекунем. Ака, ҳам билетом удалит шид, шидагияй. Як бор салом гуфта бинависен, дар ватсапи российский ҳатман бинависен, ака билетом гум шидагияй. Чектонане ки ҳатман сохранят кунед. Билетона рақамошон агар сохранят карда бошем, партоен, мо ёфта метем ҳатман билетона. ватсапи российский да бинависем, билетом гум шидагияй бигем, мо ёфта метем билетона. Хавотир нашед. کسی نومیروش علیش کردگی بسیار دمو نومیروش علیش میکنم میبیه مو میگه توجیکستان داریم بود ای توجیکستان روسیه میره وای میکنم مو این نومیر داریم اون نومیر داریم مو همه هر دو تا نومیرشه سخرانیت کردم موندگی سلامت باشین زنده باشین در جایی که باشین نباشین دوستای ما سربلند باشین خودتون احتیاط کنین در غریبی کار میکنین خب бо як бор дига такрор мекунем, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон, дӯстони азиз. Хоб ризои мо дар 10 та хона, 5 квартираи шаҳри Душанбе, 5 квартираи шаҳри Бухта, 2 та мошин, 1 та Land Cruiser 200-300 кадагия, 1 та RX 350 Lexus. Хоб 100 дона пули конверти 500 сомонай, 100 дона пули конверти 1000 сомонай, 2 дона пули конверти 50,000 сомонай, 1 дона пули конверти 100,000 сомонай, дӯстони азиз. Бозии гиф монда, ай 20,000 зиёд ам подписчикон сар шид, сразу бозии гифа сар метем иншоалло. Мотоцикл Suzuki 150 куба ва 10 та телефони дигар, дӯстони азиз. Андроидо. Каси билетша гум кардагиай бинависен, мо ҷавоб метем. ҳатман ҷавоб метем, ёфта метем, дӯстони азиз. бо як бор дига мегӯям хуш омадем ба канали ман. 2-3 рӯзада видеои навмона мепартоем, бо як бор дига рафтан сиёмка карда ҳамаша мепартоем, ҳамдуни хонада бо чахчах мекунем, ҳар як хонада чахчах мекунем ва нишон метем дар ҷояи чия дар кадом шаҳраи хоно, дӯстони азиз. ислом, ай Москва, салом. Алейкум салом. Ислом, чӣ хеб брат? Созӣ, саломатиёт наза. Зинда бошӣ. Бачаҳои Москвада салом алейкум. Ҳозир чӣ хел дестин сари компютерда кор кардестин? ҳамаи билетҳоро ревизия кардестем. ба қарибӣ ҳамаи билетҳо дар телеграм мебирояд. Касе билет дорад дар телеграм ман аз Тоҷикистон медироен, насиб боша ҳамаи билетҳотон мебирояд. Дар телеграм мебирояд. Касе билет дорад. мо имрӯз гуфтем ки дертар мебироем, халқи Москва, халқи Россия ҳамаи кор мебиёяд. чуто зрителёмон кам 6 нафар. Созай шигр. Ассалому алейкум. Назарин шумо пасозин саломатитон назар. Якумш ки моҳи декабр ки грипп будем. Ҳар пеши соли нав грипп қапидем. Грипп 2 бор қапидем. Як бор сол шудем, дуюм бора вазмин гирифт. Бара ҳамқа мо эфир набуромадем. Ҳол надоштам. Тамоми гурдуум дард кард. қариб пневмония шуд. Хиёл кардем ки
офтоби гармай гаштан гирифтем, саҳар мебурем, обузи кадак медавем, мерем, ханак зада буда. Хутона эҳтиёт кунед, гриппҳои сахт омадагия. мо эфир ҳар рӯз ҳозир ҳаракат мекунем, ки ҳар рӯз эфир бурем, бо дурустпас видеои нав партоем. Салом алейкум. Валейкум салом. Саломат бошед, зинда бошед. Хутона эҳтиёт кунед, дӯстони азиз. ҳар рӯз эфир буроем, ҳар рӯз магарам аз пишти эфир бигардем, эфир буроем. Неки мо ҳаракат кардестем. Ҳама тарафа ҳаракат кардестем, дӯстони азиз. Масъалаи эфира, масъалаи қариб омада финали бозӣ. Оли билет дорем, билетҳомонро полностью бифурӯшем. Ҳамин мондагии шаб мо гап мезанем, чанд хаи дигар билет мондагия, чанд донаи дигар билет мондагия. Мо ҳатман вай мерия, шумо дар эфиртон мебироя, подписатсия карда бошед, ҳатман мебиёя. Агар қариб омада боша, мо ҳатман силка мекунем. Тамоми ватсап дар касе дар ватсап мо ҳаста, силкаша равон мекунем. Кай бозӣ мешавад. Иншоалло. Ҳамаи шумо дар бурдборӣ мехоҳам, дӯстони азиз. Бо як бор дигар мегӯям, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон, дӯстони азиз. Бозии мода иштирок мекардагӣ 10 квартирай, 5 квартирай шаҳри Душанбе, 5 квартирай шаҳри Бухтарай, 2 мошина, якта Land Cruiser 200-300 кадагия, якта 350 RX Lexus, дӯстони азиз. 100 дона пули конверти 500 сомонай, 100 дона пули конверти 1000 сомонай, 2 дона пули конверти 50 000 сомонай ва 1 дона пули конверти 100 000 сомонай. Бозии гиф монда, бозии бепул монда, иштирок мекардагӣ якта мотоцикл Suzuki 150 кубай ва 10 телефони Android. Саломат бошед, зинда бошед, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали ман аз Тоҷикистон.